дар ин дарс дучера дида мебарем ду мисол мисолҳои системаи модулое ки бо ёрии модулҳои квадратӣ кор карда мешаванд онҳо дида мебарем. чӣ хеле ки мебинем ду модуле дода шудааст x y доранд ва яке аз онҳо x квадрат аст. ин намуди мисолҳоро чӣ кор мекунем? метавонед шумо ҳамин системаи хаттии модулҳои хаттиро чӣ кор мекардем? мантиқаш ҳамон аст. ду модул мо бояд якҷоя карда тавонем ё ки ҷамъу тарк карда метавонем. кадом роҳ аз он истифода бурда метавонем, лекин дар охир ин модуле дар ин ҷо чӣ дигаргуне аст? ба модули квадратӣ табдил меёбад. баъд онро ба модули квадратӣ бо ёрии модулҳои квадратӣ кор мекунем. масалан дар ин ҷо чӣ кор карда метавонем? мо метавонем ҳар ду модулро ҷамъ карда, агар мо ҳар ду модулро ҷамъ кунем чӣ ба вуҷуд меояд? y-ҳо якдигарро ихтисор мекунанд ва дар охир чӣ мемонад? x квадрат ҷамъи x баробари 6 мешавад. ва инро мо метавонем чӣ хел кор кунем? x квадрат ҷамъи x минус 6 баробари 0 ба қавсҳо ҷудо карда метавонем. x ҷамъи 3 ва x минуси 2 баробари 0 аст ва аз ин ҷо мо чӣ меёбем? x баробари минус 3 ё ин ки x баробари 2. дар ин ҷо фақат x-ҳоро ёфтан кифоя нест. мо ки дар y дорем, y-ҳо ҳам бояд ёбем. яке аз модулҳоро истифода бурда мо x-ро медонем. агар x минус 3 бошад, y мо ба чӣ баробар мешавад? дуюм модулро истифода барем, осонтар аст. минус 3 ҷамъи y баробари 4 ва аз ин ҷо y баробари чанд мешавад? y баробари 7 мешавад. яъне яке аз ҳалли мисоли мо ин минус 3 ва 7. ин хеле нишон дода метавонем. агар x баробари 2 бошад, мо чӣ кор мекунем? 2 ҷамъи y баробари 4 ва аз ин ҷо дида метавонем ки y баробари чанд аст? y баробари 2 аст. дуюм ҳалли кори мо ин чи аст? 2 ва 2 аст. инро дар модулаҳо монда дида метавонем, санҷиш гузаронем. яке аз модулаҳо монда санҷиш бо осонӣ гузаронида метавонем. масалан чӣ шуданаш мумкин? минус 3 ва 7-ро дар яке аз модулаҳо монем, агар санҷиш гузаронем. минус 3 ҷамъи 7 ин 4 аст. минус 3 дар квадрат 9 аст. минус 7 2. яъне ҷавоби ҳалли мисоли кори мо дуруст аст. бо як мисол дида бароем. масалан дар ин ҷо боз ду модуле дода шудааст. чӣ кор карда метавонем? биёед якум модулро дигаргуна нависем. аз ҷиҳати x ё y, масалан x баробари чанд мешавад? 12 ҷамъи y ё баръакс x минуси 12 баробари y. ва инро мо дар дуюм мисол мемонем. ҷои x дар дуюм мисол аз якум модуле истифода бурда 12 ҷамъи y зарби y баробари 108 нависта метавонем. ва аз ин ҷо агар қавсҳоро кушоем чӣ мешавад? 12 y ҷамъи y квадрат баробари 108 ва агар инро ба модули квадратӣ нависем, ҳама аъзоро ба як тараф ҷамъ кунем, ҷамъи 12 y минуси 108 баробари 0 мешавад. акнун ба ин метавонем бо модули квадратӣ формулаш кор кунем ё ин ки ба қавсҳо ҷудо карда ҳам метавонем. ин мешавад y 18 зарби 6 бификрам. y ҷамъи 18 y минуси 6 баробари 0 мешавад. аз ин ҷо чӣ ёфтем? y баробари минуси 18 ёфтем ё ин ки y баробари 6. ва мо фақат y лозим нест, x ҳам лозим аст. биёед аз якум истифода бурда аз ин модуле y агар минуси 18 шавад, x баробари чанд мешавад? 12 x якгӯем 12 ҷамъи минуси 18 ин мешавад x минуси 6. яъне яке аз модулаи мо ин минус 6 ва минуси 18. ин яке аз ҳалли модулаи мо. барои x дуюм чӣ кор кунем? барои x дуюм чӣ гуфтем? x ду баробари 12 ҷамъи 6 ин мешавад 18. яъне модули ҳалли модулаи мо дуюмаш ин 18 ва 6 аст. ин аст ҳалли модули дуюми мо.